наврӯз яке аз қадимтарин ҷашнҳои башар, оғози соли нав, айёме аз сардӣ ба гармӣ баромадан, эҳёи дигарбораи табиат ва тамоми мавҷудоту набототи он мебошад. мардуми кӯҳанбунёди орионтабор ғайр аз наврӯз оину ҷашнҳои дигари бостонӣ аз ҷумла сада, тиргон ва меҳргонро низ таҷлил мекунанд, вале наврӯз дар миёни онҳо шукӯҳу ҷалоли хоса дорад. гузаштагони некному хиратманди мо ин ҷашнро бо вуҷуди мушкилоту монеаҳои зиёд дар тӯли беш аз 6000 сол ҳифз карда то замони мо расониданд. ин ҷашни фархундапай таи ҳазорсолаҳо ва мероси гаронбаҳои фарҳанги мардумӣ ва ҷузъи ҷудои нопазири ҳуввияти ифтихори миллии мо табдил ёфтааст. сокинони шаҳри Истиқлол низ ҷашни наврӯзи фархундапайро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. дар чорабинии тантанавии наврӯзии ин шаҳр намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр нахуст аз растаҳои ҳунармандони шаҳр дидан намуданд. сипас меҳмонон дар чорабинии фарҳангӣ ширкат намуда сокинонро бахшида ба иди байналмилалии Наврӯз табрик гуфтанд. қайд гардид ки бо шарофати истиқлолияти Тоҷикистони азиз ва ибтикори сарвари давлатамон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Наврӯз мақоми ҷаҳонӣ гирифта дар саросари олам таҷлил мегардад. таъкид шуд ки ҳар яки мо бояд шукрона кунем ки имрӯз бузургтарин ҷашни аҷдодиамон Наврӯзро дар фазои озод, дар давлати соҳибихтиёру обод ва дар шароити сулҳу суботи комил таҷлил менамоем. зикр гардид ки мо бояд ҳамеша ба ин мероси аҷдодии худ ифтихор намоем, чунки дар тӯли асрҳо ниёгони мо ҳатто дар давраҳои мушкилтарини таърихи ин ҷашни муқаддасро ҳимоя намуданд ва то имрӯз ҷашни Наврӯз бо тамоми хусусиятҳояш таҷлил карда мешавад. боиси ифтихор аст ки кишвари азизамон Тоҷикистон ватани Наврӯз ба шумор меравад ва таҷлили ин ҷашн низ вусъати тоза гирифта дар сатҳи умумиҷаҳонӣ истиқбол гирифта мешавад. ҷашни Наврӯз бо шарофати истиқлолияти давлатии кишвари азизамон ва дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми ҷаҳонӣ гирифта имрӯз дар аксари кишварҳои ҷаҳон таҷлил карда мешавад. дар идомаи чорабинӣ ба якчанд нафар фаъолони шаҳр сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. барномаи рангини мусиқии аҳли фарҳанги шаҳр ба ин чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид.